Миёна зури бад нест, систа бигем ҳам мешавад, интернет мода сис. Ба фикрам, ҳо, барои ки свет набошад, интернет соз кор намекунад. Агар свет бошад, интернет кор мекунад. Ба светам кор мекунад, ё ба соз шумо ман соза, ай дигарро намедонам. Чӣ соз кор мекунад? Ҳамира камтар кор кунанд, охи ҳамин скорость ҳамира як ваё ба сифат монанд, ҳам технология ба сифат монанд, ин проблема нест ба фикри компанияда зур шамонанд, мардум ба азур истифода. Акаҷон, ман интернет кор намефармам, интернет надорам, ака. Кор намефармам. Мо интерес нест интернет. Дарс мерем, интернет давқа. Кор намефармам, акаҷон. О, рост када, охи интернет систа мечаспа, меиста. 160 ман хам меспорам. И то мечаспонам. Россияно мега қисми бисёр меспурда мега. Дар Қазоқистон дагиам. Соза. Соз кор. О, қимат 160 ман як моҳош. Кама, яхи одам байк. Ма амир яхи вақт наиста биспорӣ, баъд я илоҷ мекунем. Не ки дар кор ака, ҳамеша ҳам ака қаноат карда гаштастем, дига чун? Ман як гап бигӯм, ростига ман ҳам телефон аст, умуман истифода намебарам. Барои ҳамин маъқулам нашуда. Ягон чизо истифода намебарам. Телефонро умуман намефаҳмам. Ҳамин ягон кас агар телефон кунам, як кнопкааш мезиқам, алё мегум. Набоша ягон кас телефон куи, интернетам тамошо намекунам. Намедонам. Истифода намебарам, куҷо медонам? Намедонам, истифода намебарам. Монаш кори